Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Аэропорти Жуковскида қарор дорем. Хостем ки ай вазъият ва бародароеда ки билет гирифтагием мақсад шумода маълумот расонем. Номерҳоро ҳама вақт дар ҳамин кунҷи видео мемонум. Метавонед ки аз соати 8 то 11 телефон кунед. Иншааллоҳ бародаром ҷавоб мегардона. Ва як чизи дигара хабаррасон кунам ки вазъият ай пештарада хуб шидестай, нархи билетам арзон шидестай, мардумам кам рафтестай. Иншааллоҳ ки умедворем ранги пештара мешава бо ва мепурсем бародарора. Салому алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Хуби тенҷи ака? О тенҷи, биёед аэропорт. Билетҳо арзон шудагай, аэропорту тенҷи. Проверка Проверка ҳичи нест, сай тенҷи ҳама биёед билет гиред, сад фоиз ҳама. Да канал подписация кунан ё О, каналда подписация кунед. Биёед ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Ай ки ҷой ака? Мо айни. Айни. Хуҷанд парвоз О, дорем? мо хуҷанд парвоз дорем. Билета чанд харди ака? Билета ман 8000 гирифтагим. Пеш хардаги? О, ман пеш гирифтагим. Одамое ки билет гиран ай мо бовар кунан ака? О, бовар кунед, биёед мана бачо беҳтарин ҳама мана гирифтаги бачо билет мана омада рафтаисин, биёед бачо бовар кунед. Зинда бошед, ба пеш лайка фаромӯш накунед. Надорум акаҷон, бо акара меам мепурсем. Салому алейкум ака. Ва алейкум барсалом. Хуби тенҷи акаҷон? Тенҷ раҳмат. Худат наздиктар гирифти, қимат ҳа гирифти? ман наздиктар гирифтам, 23000 гирифтам. Ман ҳамин канали Жуковский Хуҷанд, канали Абдуллотиҷӣ ба ман ин бародар бисёр бачаи хуб. Мана ҳамеша мана ҳамин бурафтосигаи чӣ каросан, усул каросан, ҳама зур ягон подписация кунетон, лайка монетон. Ич хеле гуфтагӣ будааст ки мусофир ҳар куҷо афтад ватанро дӯст медорад. Чӣ булбул дар қафас афтад чаманро дӯст медорад. Тоҷикистон ба пеш, мана мо ба сӯи Тоҷикистон сафар дорем. Бо мекашад. Мана мондагиҳо ба худо барори кор тиҳад, ҳамашон ба мо ба сафари бобарор тиҳад. Амин акаҷон. Ҳеҷ ка гап намезана дига. Саломат боше ҳаматонда. Канали сафари хуб канали Абдуллотиҷӣ ба подписация кунетон, лайка монетон бачо. Ман аз шаҳри Панҷакин, бачои Панҷакин лайка шафетон. боше ҳаматон гап нест ака. Боше. Алҳамдулилла.